ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз барномаи хайрия. Бале дӯсто, видеое ки айни замон мебинед, ин видеоро аллакай баромадагӣ буд дар канал як чанд рӯз пеш, лекин баъди видео баромадан дарҳол карташ маҳкам мешавад. Картаи душанбести буд. Аз ҳамин хотир хуб кӯмак шудагӣ нестай. Барои ин хотир хоҳиш кардан ки мо дубора партоем бо картаҳои абнавичидагӣ, картаҳоеро ки кушодан ва ҳамчунин бо як картаи иловагӣ ҳам монда шудагиай. Касе ки дидагиай, танҳо лайк монем, падилитсаш кунен то ки кӯмак шаваша. Ҳамада раҳмат. Лайк монданро барои дастгирии чунин барномаҳо фаромӯш накунед ва мо оғоз мекунем барномаро. Хайрия. яке аз беҳтарин амалҳое ки ҳар як шахси мусалмон метавонад анҷом бидия, ин сафар ба хонаи Аллоҳ. ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. ва ҳар як шахсе ки орзу ва имконияти иҷро кардани ин амали нека доранд, муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтон зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат. боварӣ 500% дӯсто, Парвоз авиа муроҷиат кунед. Салом алейкум як бори дига. хоб чӣ мушкилӣ доред шумо ва сабаби муроҷиатон ва иштирок дар ин барнома чист? салом алейкум акаҷон. ҳами зиндагии маро маҷбур кард ки ҳамин рӯи экран биром. ба кӯмаки шумо ниёз дорам акаҷон. ман модари ду гудуки майдаем, духтари ширхӯр дорам, духтарчаам 1 сола, бачакам 5 сола, гудукам майдан, ноҳияи ёбонем. квартиран иҷора мешинем дар шароити бисёр бад. агар илоҷаш боша акаҷон, ман нишон будам холи хонара. хонамон ҳама мечака, ҳамин хонамонай ҳамаш мечака. дар болои и дар ин хона гудукҳои майда зиндагӣ мекунанд. балконамон ишал шиша надоранд, ҳамаш хуе балконамон. гудукҳо дар ин хона гудуки 1 сола, гудуки майда зиндагӣ мекунанд. хонамон тиреза надорад, берунда барфа. дар кадом минтақа гуфтин дар зиндагӣ мекунед? ноҳияи Ёвон акаҷон. боз ина хай нигаҳ кунед, ҳама ҷо хонамон тарай, берун барфа. ина худто мебинед ҳама тарай. ина гудукҳом ҳардаши ина гудукҳо майдакан. шумо чӣ хел зиндагиро пеш мебаред? ин хонамонам акаҷон, ҳамин хонае ки гудукҳо хоб мекунанд, ҳамин хонам ҳама мечака, ҳамиҳо ҳамаш светан. ҳамин хел шароит гуфти акаҷон. дар обшижит мо зиндагӣ мекунем. обшижит чанд сум иҷора месупорен? 500 сум месупорам акаҷон. ҳамирам бо аз куҷо пайдо мекунед шумо 500 сум? даромад аз ҳамирам бо куҷо? ҳамин ҳамсояҳо ягон ҳамирам ҳамсояҳо ягон кас ҳамин дастгирӣ мекунанд, хайр мекунанд. мо ҳамин пули иҷорамонам месупорем акаҷон. ака додар ото надорам акаҷон. хай як очи дорам аяқиби зиндагии худшай. ҳеҷ кас надорам акаҷон. ҳамин хел холдухти гудукҳо мешинад. хурду хӯрок аз куҷо? мардум дастгирӣ мекунанд. мардум дастгирӣ мекунанд ҳамин гудукҳоро, ҳамин хурду хӯрокшона, ҳамин либосишона. мара ҳамин духтарако, ҳамин инстаграм дида духтарако дастгирӣ мекунанд. ҳамо шуморо муроҷиат кардан, сайти шуморо додан, гуфтан хай ҳамин акам муроҷиат кунад, та хай муроҷиат ка шояд дастгирӣ мекунад. хеш табор наздик, ягон одамои наздик, ин масъалада чӣ хеле? не ака одамои наздик надорем. хай хеш табор ҳама аяқиби зиндагӣ худшонанд акаҷон. ҳеҷ кас аз ҳама дар ин ҳолат аз ҳама одами наздики мақсад яъне ки шавҳар куҷо доред? шавҳар надорам акаҷон. духтарчаам да ҳомиладор будам, шавҳарам дар тирма шид, қарзори калон шидак. ай тирма буромад, ами ба наздикӣ беҳад қарзори калон шид. ай ҳама натонист буромда, баъд моро партова. қарзори калон ай ақиби зиндагии худуст. кӯдакотон чанд солаи калониш? бачаам 5 солаи, духтаракам 1 сола, 1.5 сола хӯред. яъне ки шавҳартон шуморо партов ба хотире ки қарздорай. бечора ай тирма худаш буромад, қарзори калон шид. бирои ҳамо наметавона моро нигоҳ карда, ҷавоб надод. ва шумо дар чунин шароит қарор дорем бо фарзандои ӯ ва бо шумо ӯро бечора мегӯед? дилам ҳамада месӯзад. ай тирма ба наздикии ай тирма буронда буд, беҳад дилам месӯзад акаҷон. дилам ҳамада месӯзад. яъне шумо дар шароити қарор дорем ки шикамтон аз хотири оне аста ки ягон халқ, ягон кас кӯмак куна ё ки накуна, ва дар ҳамин ҳолат партофтагии он мард шуморо ягон кӯмак, ягон иҷорапулитон, ягон чира бо ҳамора шумо бечора
شما را فامیلیتون فرشته؟ نه فرشته نمی دختر ما یک جان نامی ما روشنه فرشته نمی دخترم فرشته برادرها خیلی شما تماشابین با فکرم فهمیدیم ما با کدام مقصد گفتم یعنی که چی نمود آدم این خیر رفتار میکنه اگر فرشته چونی رفتار نکنه من نمیدونم البته که خیر فرشته در بین مردم در بین خلق نیسته لیکن ایش من نمیدونم چگونه باور کردنی باشه یعنی که یک نفرت پیدا میشه یا اینکه یک چی پیدا میشه در چنین حالت و این زن با چنین مرد بیچاره میگه من نمیتونم فهمیدم من ریالا برادرم من نمیتونم فهمیدم ولی نگی که شما که تو جستوکی یا اینکه خیلی شوهر خیلی طرز نه برادرم من همچون مرد روزی نیستم در همین حالت بله مرد ما مثال ما مرد مثال میشه حالتی که قرض دار میشه حالتی که یک مشکلی میشه لیکن اگر که به همون درجه را گرسنه مونی که یک دانه سمیچکا مرد اویله‌دار یک دانه سمیچکا اگر در بیساتش داشته باشه و دیگر هیچ چیز همون دانه سمیچکا را باید اویله‌اش را تقسیم کنه خود نخوره حالا ممکنه که شما بگین که یک جای تقسیم کنه نه خود باید نخوره در اویله‌اش تقسیم کنه در حالی که من یک دانه سمیچکا یافتم اویله ما بگم که ما مشکلی دارم هم یک دانه سمیچکا دارم تمام تکشتم شما را میپرتم ما خودم میخورم این خیر مرده اوز شده کامنتر شما اپا ایمو خفن نشین ما فکری شخصی خمون گفته استیم من نمیتونم فهمیده حالا گرچنده که شما حفظ کنین مقصد مشکلی داشته دیگرش نباید چنین باشه برای اون خاطری که تا وقتی که شما شوهر کردین شما بله فرزند این یک نعمته نو در حال شما این مشکلی است و سببگار این شخص همون شوهر شما است من ایرا نمیتونم فهمیده چی مشکلی که نباشه وای در محبس نیست آزاده درست آزاده همین قایی که قرض داره گردش افروختگیه نه برای که گردش مهمتر از زن و دو فرزنده من خیلی آدم نمیتونم فهمیده اپا اکا جان وای ای اوتو چشم کسلی دیلم کسلی خیلی دولینی هم کسلی قندم خصوص خوشتومان من پیرش دیگه برای همه وای دو اوله رو نگاه میکنه به حد وزبینی بعد غلطیش نتونیست نگاه کردم پدر مادرم نگاه میکنه اوتو چشم کسل خوبم برای همه ما دیلم میسوزشم اکا جان شما از حدی بد خوبین میدونی این چیز ضرر داره یعنی که هر یک چیز معیار داره معیار همه خوبی هم خاکساری هم آدمگری هم سخت روی هم ملایمی هم همه هر یک چیز همین معیار داره فقط از معیار گذشتن مشکله معیار نباید بگذره سخت روی هم نباید بگذره ملایمی هم از حدی بعد ملایم شدی در زمین میپرتویانتا چقرکایی که راه آب است میپرتویانتا با بالات میگذرن این کودکا را بی تو حالا میبینی اینا را تو حالا اینا در روی اکران میبینی و من میدونم که اگر اکن تو نمیتونی رفته و لیکن اگر ترا امکانیت میدادن با بهش رفتن ده تو باید رد کنی همین کارا را امکان بودن که مثال خودت برای یا اینکه همسرت تو باید رد کنی و همسرت جایگیر کنی لیکن تو این سخنای ما از سخنای همسرت نیست از همسرت نسبت تو سخنای خوبتر میگه که تو باید پیش جهنم بره بله چی کارتا دارین شما؟ 11 80 189 مرا در چت نویسین کارتا را از چی بانک است یعنی که باید تکست نویسین نامی کارتا کدام بانک و رقمای تلفنی که در کارتا پیوست است و با نامی کی است ها رقمایی که کارتا که میمونم اکا جان واتساپ هست بو همین آدما زنگ زده شروع من خودشون بینن کدام میخواه ایفش آمده بینن ما در حقیقت همین شرایط ایم اکا جان حتی که در این خانه نگاه کنیم شما رو نشان میدم تگی این زمینو کدام سرید رفته این سریدو هم ترم این سرید نگاه کنین اکا جان این سریدو تو کم کار میکنن ترم
گودکان بالای سویتوی تخت میگردم اکا جان به حق میترسم که امی سویتشون نزنم گفته اکا جان برای اما به شما مراجعت کردم اکا جان من هیچ کس ندارم که مرا دستگیری کنم من همین دو گودک دارم همین زندگیم دو گودکم قطعه گودکم هم سلامتیشان نیست شیشاشان روداشان برم کردیگه ای خانکی تاریخ خانه در بیر برخی ما در خانه تر خواه میکنیم برای ما خواهش میکنم خیلی دستگیری کنین چند خیلی میتونیم شما دا мешава шумо да кӯмак мешава ман химам бо мегум ки бародаро яъне ки мо ҳамеша вақте ки видео мекунем ман мегум одаморо одамое муроҷиат мекунанд ки ҳо дар асл ниёзманд нестанд вақте гапшон мезанем ман як стил дорам ки одамои ниёзманд хати ман пешакӣ гап намезанам шумо дидем ки реаксияи первишния ман намедонистам ҳолати ин зана ман да як одам як ака аввал пешакӣ гап занем ку чӣ мешава намешава ба видео кунем ман мегум не ман як бора гап мезанам ва таги камера хулосара мардум брора мардум аллакай шумо хулосара медонед да ия чӣ хелай ва ман худум мегум ки ин одам сазовори кӯмак ҳастай ва шуморо хуб кӯмак мекунанд ман аллакай ҳис кардаистам иншолло хуб кӯмак мекунанд ва ман саломат бошед ман муддати дароз дар ин соҳаям бисёр намуд одамо хати вохӯрдагим ҳолатҳое буданд ки одамо дар рӯи экран гирья кардагӣ буданд баъд ёне ки ман видеоро сабт кардам аз пеш рафтагӣ будем хонашон видеоро сабт кардем буд кардем камера вақте киштам хеле карде овоз шуда ку бинем хушро омадай гуфт ма тамоман дига шидам ки чӣ хел одам рол бозидак ма лекин мисли шумо одама ман на якум бор дидаистам ба номи худо барои ниёзманд будан то не барои ки шуморо тарбия додагӣ ай чунин одам бе нафрат бе ягон чӣ соли ай ҳадди бад шумо хубӣ баден ай ҳадди бад ин хеле бад дар кор нест падар модаратон ҳам хеланд پدر ندارم اکا جان اوچم انسان خوبه اوچم شوهر کردگی عقیب زندگی خودشونه پدر اکا دادر ندارم در اویلمون بچه نیستن یک اوچه دارم تمام بیچاره اوچم هم پیر شدگی خیلی ما میخواد شروعیده اما خیلی خیلی جان هزم ози баъди ин видео албатта ки менависам бо дар картатон ватсапам боша ҳамин масъаларо агар ки бихоҳед дар видеоам гап занен барое ки палубому шумо да менависанд дар кадом масъала менависанд ҳоло мегумтон масъалаи шавҳар кардан менависандтон шумо дар ин бора чӣ фикр доред не акаҷон шавҳар намекунам бачакам 5 солаи бачакам ақлашкамай ихел қисалай бача ай ҳисоби ҳози будукомай дай шавҳар намекунам ман ҳатто бачама дар садик дар ягон ҷо монда наметонам духтарчам ширхалай ӯ бачам касалай гап зада наметонам ҳеҷ кас бачама намефаҳма ғайр эхтам шуморо ҳози одамое пайдо мешавад ки шукронаи худо кӯдакотон ба ин дараҷара маъюб нестае ҳатто агар роҳ гашта натонанд шуморо пайдо мешавад одам як там не яъне ки ин гуна феълу рафтор ин гуна характер ин гуна вай боз шумо ними мардума шокӣ мекунед ба ин гуна рафтор и мегӯянд ку прогноз ё ки пешгӯӣ нестай бародарои аналитикай аз таҷрибаи кории худам гуфтестам бисёр одамо хати баромад мекунам гап мезанам ку ва ман мебинам ки ҳар як одама чӣ гуна натиҷа мешава видеош як одам мега ки ким чанд ҳазоро ҷамъ мекуна як одам нигоҳ мекунӣ ки мега як 2-3 ҷамъши тамом мисол и вобаста аён мекунад ки ҳам одам дар кадом ҳолат қарор дорад ва чӣ гуна одаме мардум худ хулоса мебарорад шумо да ман прогнози хуб метиҳам мақсад ки ман медонам уже мардум шокӣ шидагиан тамошо карданда и ҳолата ман реально бародари шуморо мегӯям ман як қисми хеле дилам мега ки не наметавона хеле кор бошад дар ҳамиҷа чизи нитоае не ки аз тараф дига меисти мегӯӣ мумкине ки дурст бошад мақсад аз кадом хотир мегӯ чизи нитоае аз ҳадди бад рафтори хубии бадай аз ҳадди бад рафтори хубии бадай ҳамиш уже аллакай камтар одама чӣ мекунад ки боварнакарданӣ мешавада
одамое ки мисол одаме пайдо шава ки да ҳама мушкилии пушкилитона ҳамара мисол чӣ хе бугум ба ҳамон мушкилии фарзандое ки шумо мегӯен боша ҳам вай розӣ боша мисол беҳбудӣ мешавад ку дар зиндагитон як хонаву дари соз мисол ҳам саломатии фарзандотон ҳам зиндагӣ ҳам пеш меравад барои шавҳар пешниҳоди шавҳар кардан кунанд акаҷон ҳози ами удумор фаҳмидан қинай ҳози удумор фаҳмидан қинай иро зан мекунанд та фақат дар бера мемонад дурои мо ду буду ки мухти куҷо мерам диги ҳеҷ кас бовар надорам акаҷон камтар дастгирӣ мекардан аслан соҳиби як хубар мешидем ами будуком ая як қоқӣ мебудам ҳамин масъаларо ма барои чӣ бародаро дар видео гуфтаистам ки аллакай одамо буфаҳману танҳо барои кӯмак кардан занг бизананд ҳамин хел ҳолатҳо мешава як духтари пешина буд мо видео кардагӣ будем дар вай карта надошт рақамҳои менеҷер мондагӣ буд дар ҳамон менеҷер одамо бештар барои кӯмак нехай кӯмакам кардан хушрӯ кӯмак кардан лекин бештар занг мезананд ки ҳамун шавҳар намекунам ва дар инҷа аллакай номрои худаш мондагӣ он кас менеҷери мара безобита намекунад лекин шумо аллакай фаҳмед мисол барои шумо мумкин нафаҳмед ягон бор видео кардагин дар интернет ин шӯхӣ нест я намуди менависанд ки шӯхӣ нест мақсад мумкин ки раҳгум бизанед мара бигӯен ака бор дигар видео ки эълон ка ки не барои ҳам хотир пешакӣ мегум ба ҳамин саволора пешакӣ додам ки шумо фаҳмед стоит ҳай муроҷиат кардан оиди хозгорӣ ё ин ки не барои ҳам худаш гуфтам ки ба даъни худаш бигӯяд то ки фаҳмен безобита накунен агар ки розӣ набоша хуб аз инҷа мо хулоса меёрем ки танҳо метавонен кӯмак кунен агар кӯмак кардан бихоҳен бетараф набошен арзандаи кӯмак ҳастад а барои дигар масъалаҳо ҳаракат кунен ки безобита накунен ай буде ки беҳуда калон шидам дар бадар калон шидам азоб кашидам барои ҳамин барои фарзандонам метарсам ки ами будукомам азоб накашам гуфта ай ами сабаб гуфтесам ки ақлан мурия дастгирӣ кунанд будуком як хубак шаванд агар махфӣ набоша агар шавҳартон барои чӣ ҳабс шид қарзори калон шид дар душанбе якум советский ҳастед дар душанбе терми душанбе да маҳкам шид ҳомиладор будам хай хабаргирӣ мерафтам бисёр зиқ шидам ами вақте ки ҳомиладор будам маҳкам шид бекас мондам танҳо мондам дар ами квартира таълиёти хоб мекардам айтерма буромдан қарзори калон шиданд шон раҳгум заданд чӣ хале ки тамоман дигода натонистанд зиндагӣ вазбини бадшон омад ай ҳамин сабаб баъд моро партофтам шумо ёвон доен гуфтед на ёвон доен акаҷон бале хуш бародаро фикротон дар комментария бинависен агар ягон чӣ гуфтан шумо дошта бошен бигӯен агар набоша ба ҳамин ҷамъ васл мекунем гуфтинем ки раҳмати калон кадоме ки дастгирӣ мекунанд моро раҳмати калон худованд умршон дуроз кунад ами будуко майдаи рӯи хотири будукои майда дастгирӣ кунед моро аслан раҳм ба ами будукон бихӯранд ки дастгирӣ кунанд барои кадоме ки дастгирӣ мекунанд раҳмати калон худованд ризо боша ай ҳаматон хуб саломат бошен бародаро бетараф набошен картаҳошон дар рӯи экранатонай лайк мондана фаромӯш накунен албатта агар кӯмаки молиам карда натонистен лайк монен ҳамин видеоро ба ягон кас падилитса кунен комментиш нависен то ин ки активаш зиёд шава ҳаминам худ хайр мешава видеои нави ки дар рӯи экрани шумоай тамошо карданашо фаромӯш накунен ҳамада хайр то видеоҳои оянда хуб саломат бошен ҳаракатша мо кардем баракатчаи аллоҳ интизор мешавем худованд аз шумо розӣ боша акаҷон раҳмати калон саломат бошен картора ма дар роҳе ки ин видео ҳамин рӯз мебурояд ма монтаж мекунам раҳмати калон акаҷон